дар ҳақиқат дугоникҳои сиямӣ ин яке аз нуқсонҳои мураккаби соҳаи ҷарроҳии кӯдакон ва ҷарроҳии кӯдакони навзод ба шумор меравад. Дар тамоми дунё ин проблемаи бисёр мубрам аст, вазнин аст. Тамоми мутахассисои соҳаи ҷарроҳии кӯдакони навзод дар ин кор карда истодаанд барои натиҷаҳои дилхоҳ ба даст овардан. Дугоникҳои сиямивӣ аз рӯи таснифоти ҳозиразамон ба яъне ки тақсим мешаванд, намудҳои худашона доранд. Дугоникҳои сиямивӣ ҳаёт жизненноспособный мегӯянд, ҳаёт қобили ҳаёт дошта ва дугоникҳои ғайриқобили ҳаёт дошта. Бо ин чунин як намуди дигар аст, ки намуди паразитӣ мегӯянд ва он беморе ки мо ҷарроҳӣ кардем, ин ба гурӯҳи аз рӯи таснифот ба паразити ҷанин тааллуқ мешавад. Барои амалиёти ҷарроҳии ин намуди кӯдак, намуди ташхис, мо албатта тайёриам ки надида бошем, мо ҳама вақт дар бораи ин нақшаҳоям буд, ки мо чунин бемор агар ки ба мо муроҷиат кунад, мо кадом нақшаҳо, кадом тактикаҳо истифода мекунем. Албатта дар ҳамин амалиёти ҷарроҳӣ мо 3 шабона рӯз омодагӣ дидем. Дар давоми 3 шабона рӯз мо бо устодҳои таҷрибадори худмон, дар ки марказ фаъолият мекунанд, маслиҳатҳо карда, бо давлатҳои хориҷа инчунин маслиҳатҳо карда, худи давлати Федератсияи Россия, Швейтсария, ҳамино маслиҳатҳо карда, тамоми он компютеру, он ӯзиву он худи ҳамон бигем ки беморро тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ мо истифода бурда ба онҳо маслиҳатҳои муфидро гирифтем. Мо компютерни томография кардем, ки ин намуди ишиопаги мегӯянд, намуди ишиопаги, ин ҷои гирифтани кӯдаки паразитӣ дар дохили кӯдаки сиҳат. Ва онро мо нақшаву таҳризӣ карда барои амалиёти ҷарроҳӣ омода шудем ва амалиёти ҷарроҳиро иҷро кардем, ки боиси хурсандист, ки амалиёти ҷарроҳии мо беориза гузашт. Дар он таҳдидое буд, ки оризаҳои вазнине буд, ки ҳамон кӯдаки сиҳат зарар медид. Хушбахтона ягон зарари худро надид. Айни ҳол кӯдак хуб аст. Имрӯз хушбахтона мо ба хона рухсатӣ мекунем. Ҳаракати пойҳо дар ҳарду по ҳаст. Оризаҳое ки дар бемор таҳдид мекард нест. Дар оянда агар ки чунин беморро биёяд, албатта мо омода ҳастем. Мо имрӯз шароити бисёр мусоид аст барои чунин амалиёти ҷарроҳиҳои мураккаб гузаронидан.